бардорҷонои ману ана нигоҳ кунед, боз ятаи дигар Mercedes Benz GL бардорои ман GL 450 будааст дар худи шаҳри Ваҳдат бардорҷонои ман бай аст мошин бардоро сарои чиди фурӯхта мешавад ноз задаги умуман надорад фестода ина винкулаш бардоро нигоҳ кунед пневмаш пешаш камтар фромдагиаст тамом дига ягон ҷош задаги надорад 2015 ноз зада дидед бардорои салонашам чӣ хел тоза ки хушроак аст ози марҳамат мебинед пробегаш 100 чанд аст инҷа 128000 мил инҷа ози ба фикрам 130000 аст мегӯянд ки 2000 пробег гаштаги аст худомба тамом нархашам беҳтарин нарх мебинем ягон 10 моҳи дига танировка ҳуҷҷат дорад хуб мотораш бардоро 8 цилиндра мешавад ана ваяш бошад агар лабовияш трешин доштад лабовиша алиш мекунед лабовияш дика бардорои ман полни ҷӯ безепштаги лабовия алиш дами намешавад хуб мотораш моторои Mercedes 222 кузов мешавад бардоро фаршоша полировка кунед на панал мешавад балоношнав диска чушам не чихи хушроак аст бардоро улаташ беҳтарин аст срочни фурӯхта мешавад медонед се қатора мешавад на чормати GL 450 харидоро марҳамат салон ҳозир мебинем кани ҳолати салонаш чӣ хел аст бардорои ман балонаш на диска балонша навзадаган салони сиём мебелни салон кожни салон люк дорад сеюн қаторам дорад бардоро чихолчошам чихолои накидкаи хушроак задни дефлектор дорад бардоро ана дарош тайна давочки надорад бинем албатта чӣ дорад дигар бо датчик слипи ғизон дорад бардоро сидени лифт памят сидени лифт памят сидени акустика харман кардон ана 2014 моҳи 05 15 14 будаст бездараш бардоро пробегаш аз дидан дар кор аст мебинем бардоро мониторчоша бинед ана кани салонашо бинед бардоро хушроак аст инҷес подстаканникош гармухоноб метавонам медонам пробегаш 133 5000 мил гашт аст худом бардоро тамоми пробегаша нигоҳ кунед ин мошина заведид кунед бо нагад ошибка дорад созма заведид мекунед ошибкаш ҳамаш гумшуд дидед бардоро якта ошибка чашмон тамом кондитсионераш на хушрӯ кор карда ҳисоб аст росига полаташ беҳтарин бардоро нархашам беҳтарин марҳамат кунед на харидоро бошед срочни фурӯхта мешавад бай пушт дара молодец чӣ хел аст на бардоро марҳамат кунед срочна нархаша бинед чанд аст 230,000 барози кардем 240,000 сомон фрестада видам боз ягон майда муомила дорад биёед аз наздик тамошо кунед ташаккури зиёд лайка фаромӯш накунед бай аст номероша кан бад номерчоша ана бардорҷонои ману ана бай нигоҳ кунед дӯстдорони Opel Astra G касе агар Opel дар кор бошад ана ин Opel барои шумо бо бамперчоша нигоҳ кунед бо ранги обсбо мехоҳед дополнительный обвесчо доштасин ин мошина бардорҷонои ман аз душанбе гирифта овардиан ки фарух шумо Ваҳдат добудедум аз шумо душанбе кофта рафтем гуфта хулас бардорои ин мошина метавонед Ваҳдат да биёед бинед бардорҷонои ман хуб дискаша дидеда уже фаҳмидед бардоро мотораш чанд боша балонош на панал бардоро солаш 2003 мотораш бошад бардорои ман 1.816 клапана мотори қабурға мегӯянд ки ана мотор кожни салон на багрифт наворотош хушроак аст танировкаш 50% буда то моҳи августа бардоро танировка ҳуҷҷат доштааст на харидоро бошед марҳамат срочни варианти беҳтарин нархи беҳтарин розӣ кардем 80000 фрестадагӣ да мо бардоро 75000 розӣ кардем боз албатта муомила гуфтем мекунем гуфтам майлина ақи боша бинед чӣ хушроак аст бамперчоша бинед бардоро ҳолаташ беҳтарин аст срочни аст бардоро аз иҷа ба кадр хушрӯ меомадастам марҳамат бардоро 75000 срочна муомила дорад мотори 1.8 стопош бардоро ина гарини қимат аст ин стопо редка мешавад бардоро фарқ мекунад стопош ҳолати салон кожни салон чороойна электропакет бардоро кожоша бинед чӣ хел аст комплектатсияш хушроак ба спорт будаст комплектатсияш бардоро сиденияшон спорт чороойна электропакет бардоро спортҳо сиденичошон нехел мешавад бардоро дидед чӣ хел аст ҳозир мебинем штокои рангбай кайсодор пробегаш бошад агар мешавад дида пробегаш ё не инҷа камтарак ториктар мемонад монитор кондитсионер дорад обогрев сидени гази еврочёрни ҳолати салонаш аз берун бо камтар сиёмка кунонди камтар хиратагон барои пеш рӯшани бад аст мана бардорам хеле тамошо кунед ябор чӣ хел аст салончашо бинед на кайсодор штокири борош ҳолаташ хушроак аст бад нест бардоро нархаш ба арзанда аст кам кор мекунед химчиска мекунед кожоша исуси ягон кусок шалиш мекунед тамом чӣ хел аст бардорҷонои ман бай аст арзанда аст ёне фикротон насед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед бо эҳтиром автодубай теҷе ташаккур ана бардорҷонои ман марҳамат тамошо кунед боз ятаи дигар Mercedes Benz бай сечка бардоро кузофи 204
бале бардажон кузофи 204 мотор 3 литра 6 цилиндра Европа соли 2008 будааст бардаро срочни фурухта машад ҳолати беҳтарин коробка автомат бардаро ягон камбуди надорад дискачошам бидед балоношам напанаваст мошини бардарои ман дар ваҳдат қарор дорад метавонед биёед аз наздик тамошо кунед бардароҷон мароматоти аҷоиб тамошо мекунем лайк фаромӯш накунед рафтем ҳуҷҷатош бардарои ман то моҳи январ будааст январи соли 2026 мешавад балончошна кузофош бардаро тоза аст баъд нест бардаро чормати даст ба мошинча нархаша бардаро медонед чанд пул гуфта истодан нархаша 90 000 гуфта истода будам гуфтем не 90 не арзонтар монем розӣ кардем 80 000 сомон ба маромат бардаро 80 000 сомон сечкачаи соли 2008 ҳолати беҳтарин срочни фурухта мешавад коробкаи автомат Европа аст мошини бардаро кондитсионерош ях барем кондитсионерош хушро кор мекунад ҳолати салонаш кожни салон салони сӯ кожош дар ҳолати хуб 157 000 километр пробег дошт бардаро кожни рул мултирул кондитсионерош бардаро хулас маромат якта чекаш гиром даст тамом дигар ошибка надорад чӣ хел аст бардарҷонои ман срочни фурухта мешавад фикратон ҳатман нависед лайка фаромӯш накунед бо канали автодубай теҷӣ бошед аз канали мо мошинаҳо арзон дастрас ва мошини ба таби дили худатонро боварӣ дорам ҳатман пайдо мекунед бай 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 бардарҷонои ман маромат нигоҳ кунед бозиятаи дигар срочна Toyota Avalon ҳолати беҳтарин кати бардарҷонои ман мотораш 3.5 6 тага 6 цилиндра мешавад 6 мо тонировка ҳуҷҷат дорад солаш 2014 комплектатсияш XL бардарҷонои ман дар шаҳри ваҳдат қарор дорад марҳамат метавонед биёед аз наздик тамошо кунед савдо кунед гиред 150 000 гуфта истода будам гуфтем не 150 не срочни бардарҷонои ман 140 000 сом боз муомила дорад хайрдоро бошед марҳамат кунед дискош балонош дар ҳолати хуб аст балоноша нигоҳ кунед бардаро кузофошам тоза тоза чотка аст мошинча XL комплектация ягон камбудӣ надоштааст бардаро анаҷози мошинчаҳоашо сиёмка карда инҷо чанд та мошин қатор кардагим бардаро видеоша метавонед аз канали мо интизор шавед тамошо кунед ҳолати салон кожни салон светли салон бардаро салонош хушрӯ бесключевой доступ сидени лифт боз чӣ дорад сидени лифт винко 2014 гуфтем тоза 2014 моҳи январ будааст рулош бардаро рулои нав будааст рулоша бинед бардаро чӣ хел рулчош хушрӯак аст пробегаш 233 000 мил гаштаги ошибка надоштааст монитори андроид задагиам кондитсионерчош хушрӯ кор карда истодааст абагрев сидени дорад медоҳзони қимат контрол чӣ хел аст бардаро срочни фурухта мешавад люкчошам ҳаст ҳамаш қоидаи бардарҷонои ман бай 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 аст мошинча рула бинед чӣ хел хушрӯак аст метавонед ё не рулашна ки махлуш шуд ман чӣ хел аст бардарҷонои ман марҳамат кунед мошинаҳо арзон дастрас мошинаҳои хушрӯ метавонед аз канали автодубай теҷи пайдо кунед мерседес сиёмка мекунед бардарҷонои ман ассалому алайкум ана бай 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 тамошо кунед бардарҷоно боз ятаи дигар мерседес бенз 212 кузов як класс нол зада будааст бардарои ман нол зада умуман задагӣ надоштааст нигоҳ кунед бардаро шумо ман нишон кунед 2015 рестани нигоҳ кунед бардарҷонои ман пачка аст 100 000 пробег дорад буду шуд бардарҷоно винкодаш биён 100 000 мил ҳозиам бардарҷоно 100 000 мил пробег дорад 100 000 буд 100 000 мил аст бардаро хулоси гап ин мошинчаи мо бардарҷонои ман худам ба беҳад кам гаштагӣ аст бисёр бардарҷоно ҳолати беҳтарин кати ин мошина гирифтаган камтарак ҳай кардаган тамом хеле қимат гирифтагӣ будам 240 000 ҳозир бошад бардаро нархаша мо худамон савдо карда арзон карда 155 000 сомон розӣ кардем боз муомила дорад тонировка ҳуҷҷатош камтарак мондаги аст ки мошин дар ваҳдат аст бардаро метавонед дар худи ваҳдат биёед мошинча аз наздик тамошо кунед бардаро дискош разнашироки дискои рогатка задагиам бардарои ман нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯак аст бамперош неки бамперои 6 бамперои AMG задагӣ фарошам аз хато накунам аз худаш аз винкод байнам хел буд кондитсионеру ях мотор коробка хадои ҳамаш қоидавӣ хулоси гап нуги сӯзан ба ин расход надоштааст бардаро фақат мегиред ҳай мекунед мегардед як ҳуҷҷатоша мегузанад ки тамом ҳамин рӯз нав сиёмамо ба як тамонде доресталингаш буд 2011 америка ваям хушрӯак буд харидам бардаро савдо кардам ҷош ба савдо шуд боер дорем бардаро инам бояд ки ҷош ба савдо шуд чорматик аст нигоҳ кунед қаду хоматаш чӣ хел хушрӯак аст бардарҷоно мошинча ки аксариятон ҷои шинохтед аз як бародари мо срочни мефрухтиана мошинча салон мебинед 4 дар бесключевой доступ 4 балони пачка катина балонош бардаро натонам салон мебинед тозагиша салонаш бардарои мана ки беҳад тоза аст салонош тоза хушрӯ мебинед салон подсветка ҳам дорад кожош дар ҳолати хуб чихолашам беҳтарин чихол бесключевой доступ сидениш бардаро лифт памят сидени акустикаш харман кардон винкода бозябор худатон занед чашми худатон фити бинед ана салончош бардарои ман метавонад хушрӯёне 100 000 109 000 мил пробег доштааст винкода 100 000 мил буд 9 000 худом ба гаштаги аст тамом кондитсионерчош ях старт стоп ҳолати салонош идеални аст
бай аст бардарҷонои ман. Марҳамат кунед. Ин хеле нишонатиам камтараго против офтоб буд, ки хушуд натофт. Ягон ачивкам надорад бардаро. Кожош на панах мепенеру вучош полкругли. Тоза оригинал рестайлинг аст. Ягон хел бодикит кардаги наушне. Чӣ хел аст бардарои ман? Бай аст. 155000 сом срочня. Бардарҷонои ман, о ана бай. Нигоҳ кунед. Toyota Camry 2 овардаган аз худи Хуҷан бардарҷонои ман. Номераш 01 даст. Комплектацияш лимитед бардаро. Солаш 2009 будаст. Мошин бардаро варианти Япония. Японка мотор 2.4 бошад бардарҷоно. Тонировка ҳуҷҷаташ озм мефаҳмед, сеташ металлик. Мошинча бардарҷоно хушбак аст, ки нархш 100000 истестода гудан 100000 не 100000 не 95000 ба розӣ карде. Боз муомилаи хушрӯ дорад бардаро. Ҳуҷҷаташ бардаро 4-5 моҳ будаст. Номерошам подарка 0020 бардаро. Дискош баломош дар ҳолати хуб опорни дискош перфорация доштааст бардаро, лекин хушрӯ баломош ҳам подофош тозак аст. Камбуди бардарҷонои ман надорад мошинча. Мошина нигоҳ кунед, шилдикча XL кати. Дидед бардаро чӣ хушбак аст. Мошинча японка аст. Мошинча японка. Японка перекидка мешавад. Медонед, инҷаш камтарак бардаро кор доштааст намекашош. Ҳолати салон, мебелни салон, ахибошам дефлектор дорад. Салонош беҳад хушбак тозак, лимитед комплектация, без ключевой доступ, сиденье лифт ҳар ду тараф бардаро, кондитсионерош ях. Абармек сиден доштааст, кор мекунад, намекунад, намедонам. Ана кондитсионерош ях бардарҷоно, педоиш салоношам хушбак аст. Ягон ҷош камбудӣ надорад. 166,000 км пробег доштааст бардарҷоно. Ин мошина аксар чанд пулба қабул карда гӯям, гуфтем не хозир 100 боло ба намерад инакад. 95000 хай розӣ кардем, гуфтем бо арзонтар кунед, савдо кунед. Хай майли 95 монет худо медонад, дар чӣ гуфтам савдо мекунем, мефурӯшем. Барои ҳамин бародаро марҳамат кунед, тоғаташ хушбак аст. Мошинча маълум аст, ки тоза биёед, қатъи устодтон проверка кунед, савдо кунед, арзон кунед, махбул кунед, гирид бародаро барои мо бошад, якта лайкатон басанда. Чӣ хел аст бардарҷонои ман? Марҳамат кунед, срочни фурӯхтан шад, бай аст. Успех. Бардарҷонои ман, бай бераҳма. Шумо нигоҳ кунед. BMW X5 бардарҷонои ман 162000 сом дидаги аст ягон бор. Марҳамат бардаро тамошо кунед дар канали Автодубай. Таҷа срочна 162000 сом монда истодем. Боз ягон майда албатта муомила дорад барои подписчикои ман. Ана оригинал М пакет фарои адаптивни LED кати бардарҷоно. Мотор 4.4 бензин Америка. Тонировка ҳуҷҷатош то моҳи ноябри соли 2025 то охири соли хариб аст. Дискош балонош ҳам дар ҳолати хуб гӯем ё не. Балонош бардарои ман мегардаду нав нест кинан. Дискачош хушрак аст. Мотораш хушрӯ кор карда истодааст. Камбудӣ надорад истодам бардаро. Хайрдоро бошед, марҳамат кунед, нархи беҳтарин срочни 162 нархи BMW F10 кати баробар кардем X5 F15. балонуш махсус моҳита надорад, камтарак чиркинтар аст мошинча бардарҷоно. Агар моҳита медошт бо балончош сиё мекардам зуд шторкош будааст. Салонро нигоҳ кунед, чӣ салонаш хушрак аст, кожуни салон, салони ҷигарӣ, задни климат контрол дорад бардарои, кондитсионерош ях, мониторчошам машина, мониторошам кор мекунад, панорамаошам аст бардарош. Навархуташидаги беҳтарин давочик дошта бошадам зи доштааст бардарҷоно, навочикам доштааст. Бо камераи 360 градусам доштааст, без ключи дост бардаро. Наварота шумо нигоҳ кунед. Анаи вин-кодаш аст бардаро, вин-кодаш мошин бардаро 4.4 вайб аст. Вин-кодаш бардарҷонои ман. Инҷа маддаи Америка навистаги аст бардаро, лекин инаи араби. Мошинча бардаро халиҷи Дубай аст. Дачи флипер зонам дорад. Америка гуфтам, не Америка нест бардаро, барои ки на километр аст. Навина вин-кодаш ман худам дидам бардаро, ҳолати салонаш. Акустикаш Harman Kardon, пробег 239000 км. Я бор ҳай кунем. Иққа таърифа задем, ки не бор ҳай кунем, бинем кани. Чӣ хел аст мошинча? Срочна 162,000 сом меканад земяне ки бардаро. Проексиёшам ҳаст. Марҳамат кунед, навороташ хушбак аст. Харидоро варианти беҳтарин срочни. Ина мегирид бардарҷоно, имрӯз падарка метиҳед, лотода мемонед, ҳай мекунед бардаро, любохе вариант аст. Нарха нигоҳ кунед бардаро. Ки мегӯяд ки 162 мехаред, ҳама фикр мекунед ки мошина ягон 250-300,000 сомак дигаштест. чӣ хел аст бардарои ман? Нархаш арзанда аст ё не? Фикратон ҳатман найсед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай таҷа бошед. Аз канали мо мошинаи арзон дастрас ва мошинаи ба таби дили худатонро боварӣ дорам ки пайдо мекунед. ин мошин бардаро срочни пул дар кор аст, барои ҳамин нарха худам розӣ кардам, мондам набошад. Агар 200,000 гуфтан 199 мон 200 мон гуфтан, гуфтем не арзонтар монед, бензин аст, барое ки пул дар кор аст, розӣ шудам бардаро. Шумо биёед қатъи устодтон полни проверка кунед, такша бинед, боло шунед, любохе проверка кунед, бинед бардаро, ман махтоб кунед, гиред бардаро. Гарантия ки гуфтаистан, любо ҷош мегӯям ки гарантияш биёд қатъи устодшон проверка кунад. Ягон ҷои бардарҷоно мошин ягон камбудӣ надоштааст, агар майда чуда надошта бошад, сериозӣ камбудӣ надоштааст. Бо инаи Дубаи даст бардаро, зиядагиам бояд надошта бошад.
лайк фаромӯш накунед бардор, аз шумо дастгирӣ инами қасд бардарои ман. Бардарҷонои ман, шабатон ба хайр бошад. Марҳамат тамошо кунед. Срочна Toyota Camry 6. нигоҳ кунед чӣ хушрак аст бардаро. ҳолати беҳтарин катинаки сафед трёхкомпонент копия чиста Европа тайёр кардагиам бардаро. Неки ин 2.5 гибриди японка аст. соли 2018 ҳоли бардарҷонои ман ба кабинкачоша Европа задаги буданд, торпедои 21 задагиам, дискачоши дискови нав, гибридош бардаро 100%. пробегаш ҳам кам 80,000 километр пробег кати бардаро. Машина ҳамин рӯза худаш мегӯям ки номер гирифтем, утилизатсия кардем, ҳуҷҷати солома гузарондем, баъд ябора ҳамин рӯз расамошка кардем. феса нав даромадагӣ аст. наворотош бисёр хушрак аст бардаро. срочни 265,000 сом фесодаги буданд. барои шумо бардарҷонои ман розӣ кардем. срочна нарха нигоҳ кунед 255,000 сомон ба бардарои ман. фарои пеш се хоша, стопои ақиб ду хоша, удержание полоса пешош радар, 4 диска балон пачка, сафед трёхкомпонент. Мошин бардаро мойка надорад, чиркинак аст, неки ҳоли ҳам хушрак аст. нигоҳ кунед. номерчошам падарка, гулиштелошам дутага кадамака ҷо мегӯям барое ки хушрак шавад. як гулиштела мешавад ки японко, ду гулиштела кардаги будем. марҳамат. сидениёшам сидениёи Европа задам фрестодам. ҳар ду тараф сидениёш лифт аст. ана салонш бинед чӣ хушрак аст. кожни салон, кожош салонош напанав аст. неки бардаро бо сига беҳад махол шуд. без плечевой доступ, сиденье лифт. ана адаптивни фар, фаро оригинал аз худаш аст. худаш бардаро дальний ближний механист. ин мониторошам мониторои Европа аст бардаро. диде чӣ хушрак аст. дуғзони климат контрол, кондитсионер мондагози яхбарин аст. ин ҳабагриф сидениёш ҳасанаш кор мекунад. се режим ваҷдӣ надорад. беспроводной заряд кам дорад ё не. торпедашо шунед подсветкам дорад. проексияам дорад бардан. ето баҷони бардаро. марҳамат кунед. пробегаш гуфтем 85,000 километр будаст. бай аст мошинча бардаро. марҳамат кунед. срочни фурӯхта мешавад. чӣ хел аст бардарҷонои ман. марҳамат кунед. срочни фурӯхта мешавад. арзанда аст яъне фикратон нарасед. лайка фаромӯш накунед. бо канали Авто Дубай теҷе бошед. бай аст бардаро. беҳтарин нарх биёед аз наздик тамошо кунед бардаро. боз ягон майда савдо кунед, арзон кунед, муомила кунед. боваридиёрам ки мошинча биёед бурд мекунед. аз наздик я тамошо кунед шумо. бай бардарои сечка дӯстдор, марҳамат ана сечка. Ки пурсида истодагуд барои шумо сечка ёфтагиам 60,000 сомон. срочни фурӯхта мешавад бардаро. солаш 1998, рестайлинг объём нет. дискачои звёзда кади бардаро, дискачои сторача. ана ин мошинчаи мо бардарҷоно мотори 2.0 коробкаи механикати. ҳуҷҷатҳои солома, утилизатсия бояд дошта бошад. нархаш бардаро срочна 60,000 сомон. нархи беҳтарин, боз камтар муомила дорад. биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, гиред. балонош нав, кузова хушрӯ тамошо мекунед. комплектатсияш бардарои ман бале классик аст. кондитсионераш пурсанда кор мекунад миёне. мотор 2.0 аст бардаро. инҷа шилдики 2.2 задагиам. неки бардарҷоно мотори 2.0 аст. мошина задаги несфта истодан. боз шумо биёед хушрӯ бинед бардарҷонои ман. мерседес сечка бардаро бисёр ҷои пусидагӣ мешаванд бардаро. ина нигоҳ кунед. ин бардаро қариб ки нест. ина хел ҷоша бардаро аҳамияти тагои аккумулятораша аҳамияти бардаро сечка хароб. ин ҳолати салон. ина резиноша ҳамаша канед бардарҷоно. ина ҳамаш пломбош ки истодаги аст. ина резиноша аҳамияти пешоша бинед мисол хуш кардагӣ набошанд. ина люк доштааст. опа чӣ асти даждевикчиша бинед бардаро. ана коробка гуфтем механика штоки америка даст. худаш неки американка нест. штоки американка аст. ҳолати салонаш бардаро хушрак аст. кондитсионер дорад, кор мекунад. ёни ҳозир аниқ мекунам ман. дута оина электропакет, калитои рибка кити бардаро. торпедош хушрӯ, лабовияш трешин, ягонҷо шикастагӣ надорад. потолокошам сиёҳ кардагиам бардаро. марҳамат кунед. пробегаш штоки худаш не бардаро. пробеги худаш бояд нашавад. 126,000 мил нишон дода истод. як хел пробег шака нишон дод мебиям. штоки американка. чӣ хел аст бардарҷонон. марҳамат кунед. фикратон ҳатман насед. лайка фаромӯш накунед. варианти хуб, нархи беҳтарин, боз ягон майда албатта муомила дорад. биёед аз наздик тамошо кунед. кондитсионераш неки ба фикрам фреон надоштааст. намедонам кор намекунад.